Yok بیام برنامه رو نکنیم. همیشه نکنیمش. بیا بکشیم کامera رو بریم اینجا. جواب ده همشه. جواب ندادم چیکار میکنین؟ همشه میسوزونی. این چی معنی برنامه است؟ با هم خیلی سوالایی که در عزت نفس یک آدم میرسین. نرسین ما مونن کم ترکی دیگه بو پیون شم نرسین ما که دیلم میکفه ای درد غم. شهرام چرا با پدری خود رفت آمد نداره؟ مگر قهریه؟ نه چیبا دوست میدارم بچه ما بیته هجم. شما شرم نمیدارید که یگان مکتب موسیقی را نخوانده سرآینده شدید. راست است که شهرام با یک زنی از خودتان 30 سال کلان عشق ورزی میکنید. چرا دل 001 نمیخواهد در فیلم با شما نقش بازی؟ شاید نه که برای که گناهکار اصلی همین انسان هستی. شرکتی صاف‌سودا داروهایро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарит, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред, ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. Барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. Бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Саҳифаи мо дар TikTok sofsavdo.tjk. салому дуруди бе поён ба кулли он нафароне ки ин аввал моро тамошо доранд. Инак барномаи рӯбарӯ бо части нав бо шумо ҳастам Рустам Азимӣ, меҳмони нашри барномаи аввалини мо Шаҳроми Абдуҳалим. То ҷое медонам ҳамагон хуб мешиносед, медонед ва сурудҳояшро ҳамеша види забони хеш замзама мекунед. Шаҳромҷон, пеш аз ҳама шуморо ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯем. раҳмат, зинда бошед. шумо чандин бор барномаи мо иштирок карда будед ва фикр мекунам ки барномаи рӯбарӯ барои шумо бегона нест. Шартҳояш ва ҳама саволҳояш ба шумо ошно аст. бале. Агар шумо розӣ бошед, ҳоҷат ба шаҳр додани ман нест ва биёед конвертҳоро интихоб мекунем ва яку як посух мегӯем. аввал саломи хума расонам. Марҳамат. иҷозат боша. Иҷозат аст. Имрӯз мебинам ки табатон нохуш аст. Чӣ хеле ки аз чизе шикоят доред? не ҳама соза. гӯё ки маҷбурӣ шуморо ба барнома оварда. ҳама соза. аввал саломи хума ба ҳама тамошобинон мерасонам, касое ки моро ай пишти навор тамошо кардастанд. зинда бошен, саломат бошен, ки ҷоида бошен набошен. главни тантон сият боша, мо дар як давлатай. дастгири шумо пешравии мо ки вақтона каме ҳам боша барои мо сарф мекунем. зинда бошем. яъне салом алейк кардагӣ гумон кардам ки ту суруд хонда истодаӣ. мисли ҳамон мисрои суруда. ташаккур мегӯем Шаҳромҷон. интихоб кунед кадом лифофаро мегиред? аз ин тараф мегиред, аз чап мегиред, аз фарондаро айсичам бигирем, айсичам бигирем. як та айсу гиред, як та айсу хуб мешавад. таис мегирем аввал. марҳамат. вақтидон бихонам ё мехониш? худатон гиред. конкретно ҷавоб мегӯед. ман кадом саволе ки на фарон аловуш бизанам. агар ки шумо маҷбур нестед ки мақсад посух гӯед, саволе ки ба иззати нафси шумо мерасад, оташ занед. чаро дил 001 намехоҳад дар филм бо шумо нақш бозӣ кунад? беҳтарин саволе ки ҳамагон мехоҳанд ки посухашро аз забони шумо шунаванд. чун дил меҳмони барномаи мо буд, посух гуфт. худам низ меҳмони барнома будам, посух гуфтам. ва инак Шаҳром ҳақиқати ҳолро мегӯяд. ман рости дар бораи тема ягон ҳақиқат надорам. ҳам қашан медонам ки бояд филм давом ёфт, не ки сабабҳои асосиш аз тарафи дила. сабабҳои асосиш симои аслии шумо дар анамон қисми ду пайдо шуду, филм бо ҳамин тамом монд. чӣ сабаб шуд? нофаҳмӣ шуд? чизе шуд? не, байни ман дил нофаҳмӣ нест. шояд аз тарафи ягон инсонҳое пайдо шуд ки ӯро нахостанд бо ман филм бозӣ кунанд. ва ин филм бо ҳамин қатъ гардид. ва мо ба саволи худ посух гирифтем ва биёед аз тарафи дасти рости ман интихоб кунед. дар зиндагӣ аз дӯст хиёнат дидаед? махфӣ набошад, номашро гӯед. албатта конкретно гап занед. дар зиндагӣ ҳар як инсон фикр мекунам ки хиёнат дидааст. шумо хиёнат дидед ай дӯст? бале, не ки номаша наметавонам гуфтан. барои чӣ метарсед? наметарсем, намехоҳам. таҳдид мекунад, шантаж мекунад? ҳеҷ чӣ намекунам, не ки хеле фикр мекунам ки ҳамун нагуфтани ман беҳтарае ки ҳамун худаш ҳамун инсоне ки ҳамин дӯсте ки дар ҳаққи мо ҳамин кора кард, мақсад душманиша кард, хиёнатша кард,
ба фикр ман ҳар як нуқтаву вергиле ки ман мемонам ҳама чӣ огаҳай то ҳамин барномаро мумкин худаш тамошо кунам. гап соҳибаша меёбад. гап соҳибша худаш меёбад. Шарт нест ки дигарро бифаҳманд чӣ гуна хиёнат кард? шояд дар ягон ҷо пас зада бошад. шумо ба гӯши шумо расид? албатта бисёр чиҳо мерасад. мумкин шарт нест ки ба тамошобино расони чизоро ки намешносам. вақти тамошобино якҷо мешносам дӯсти ман ки буд не ки аммо одаме ки худаш тамошо мекунад ҳамин чиза бояд худаш бифаҳмад ки шумо дӯст чанд намуд мешавад. дӯсти ман бо ту мақсад нони забони ҷони ҷони оби ҳавоӣ ресторани дӯсто фарқ мекунад. ман мисолан барномаро агар шумо тамошо кунед ман қатъиян казия кунам ҳатман ба худам мекашад. барам хоб одаме ки дӯсте ки ҳамин хиёната кардага ӯ худаш ҳамин чиза тамошо кунад ҷура алайи ҷун мегум ҳам тақдире манам хиёнат дидам. беҳтарин интихоб марҳамат аз тарафи чап бо ай тараф мегирем. ба дӯсти наздикатон дилер мс занг зада бахшиш пурсед. шояд ҳамин бахшиши шумо якам ӯро хурсанд месозад чун медонам ки то ҷое дил шикаста аст хеле рӯҳ афтода аст. шояд як занги телефони шумо дилашро мебадрад шод месозад. не ман кор карда наметавонам чун барнома аст шарт аст. наметавонам карда узрхоҳӣ кардан фикр мекунам ки наметавонам. замин ба осмон намечаспад. не гап давом нест. касе боша ман метавонам занг зане ки ин инсона ман занг зада наметавонам барое ки мебошад не ки ман барое ки гунаҳгори аслиан ҳамин инсон астай. когда инсон гунаҳгора чихе инсони ма дару одам гуфти чанқа хубӣ мекунӣ не ки як бадиша мебинӣ ту бо болои бадиш бо ман занг бизанам бигӯм ки бахшиш сабаби бахшиш призидани ма дар чия анаме чиза ман наметавонам дида. бояд ӯ инсон мара занг бизана бга ака бахшиш. барои чӣ саволро медуздонед? охиҷа саволе ҳастае ки ман медонам ки шумо хеле кинчковен. посух гуфтан намехоҳед? намехоҳам посух гуфтан. барои ҳамқа дар кор нест. хеле саволое ки аз чӣ шарм мекунед? орум мекунед? номӯс мекунед? шарт нест. хеле саволое ки ба нафс як одам мерасӣ ҳамин саволо дар кор нест. рустам агар инсон таги пояш тар набошад таги по не рустам таги по не главни ҷада шумо ҳар як саволе ки менависен аввал фикр кунед ки ҳамун савол ҳамун одам да ҳамчу сахт мераса ё ки ҳамун савол шумо ҷавобе ки мехоҳем бигирен ба ин саволото намегирен. аммо тамошобини мо ки шуморо нигоҳ доранд ин хеле намегӯянд лаънат мекунанд ки барои чӣ саволро оташ мезананд. барое ки ба иззати нафси як инсон расидан ба фикрам иззати нафс чист? шарт нест ки ман ҳама чиз бугум та рустамҷон. марҳамат мо касеро маҷбур намекунем ва мебинам ҳамин барнома ҳамин хеле рустамҷон ки кадом саволе ки намехоҳӣ ҷавоб додан равад ки шумо ба тамоми саволҳо посух нагӯед. ман не ҳамаи савол барномаи шумо ҳамин чиза ташкил мекунад. барномаи шумо гӯш кун рустам. барномаи шумо ҳамин ташкил мекунад ки дар пеши ман алича монде зажигалка монде ки ман саволе ки ба иззати нафс мераса бигирам дарш битам. ҳамин хел аста. ман зид нестам. тамом дарш. лекин он саволе ки интересне ба қавле буд шумо таш задед. оли дар ҷа бисёр саволи интересне ба фикрам. марҳамат. рост аст ки шаҳрон ба як зани аз худатон 30 сол калон ишқварзӣ мекунед? фақат рад насозед. не албатта нахо. пас он зане ки аз дастони шумо гирифта ба ин суну ба он сун мебарад кист? кадом зан? зане ки дар тамоми консертҳову дар тамоми чорабино ҳамроҳаш мешинед. не шояд сину солаш хурд бошад аммо ба назари ман 30 солато. не ман дар шабнишиниҳо ягон ҷо даъват мекунам шояд ба ягон меҳмони худам рафта бошам ягон меҳмон ба шумо самими чӣ мегӯян ҳамин гапҳоро кадоме ки мерасона шояд дар ҳисоби бахилӣ мерасона. ба фикрам шумо чизоро дидагӣ нестене ки айрӯи фаҳмиши одамо ҳамин саволро менависен метен. нахоҳ ман ҳамин қабача ёжа занаки 30 соларо қатъин бигирам бигардонам думдум дастша бигирам биёрафтем тай попо не албатта. махфӣ набошад чанд сол аст ки аз дастони шумо нест не может бит нест албатта. пас бигзор набошад. ишқи 30 солаи ман шояд санъатам бошад ки ман қатъин ки ҷое бурам бигирам бигардонам. беҳтарин. марҳамат дигар камберо интихоб кунед. шумо шарм намедоред ки ягон мактаби мусиқиро нахонда сароянда шудед? бале. ана биги дека
то ба ҳол тамошобини шумо мухлисон шумо намедонанд ки шумо кадом мактаби мусиқиро хат кардед, кадом асбоби мусиқиро навохта метавонед, нотаҳоро сарфам меравед намедед, имрӯз худро звезда қавле меҳисобед. ана ма дешаи гапам мегум та ма мактаби мусиқӣ хондагиам. ма вақте ки куҷоро хондед? институти санъат чанд сол хондед? 2 сол. чаро 2 сол? то ҷо медонам 4-5 сол аст идома ёфтанаш. модар Рустамҷон камтар. ма вақте ки нав санъат дар қадамҳои худам монда будам, аллакаям ба худма як чӣ мегӯянд, як раҳма ёфта будам ки санъати ма бояд амира адама вақтма сарф кунам да. марҳамат интихоб кунед. саволи навбатӣ магар арахир ҳастед? бале, дар тамоми тиктоку инстаграм агар ворид шавем, ҳамагии ҷавоно зери лаб замзама мекунанд ва муаллифи ин суруд шумо ҳастед. пас метавонед баҳри тамошобини мо дар бораи ин каме қисса кунед. расти суруд ҳамаша худам эҷод кардагим, оҳангша ҳамаша худам кардагим. баъд ма ҳаёти дар сурудам ҳаёти худма хуш намекунам. ҳаёти берунаи мардуме ки дар ишқу ошиқӣ мекунанд, чӣ хел ҷидо рӯ ба шароб меоранд. албатта ана ҳамин чизҳоро ма дар ҳамин сурудам мекунам ки ҳамун зери лаб омад, значит ҳамин чизҳо ҳақиқат дошта. пас замзама кунед. нарасен ма монен камтараки дига бо пиёншам нарасен ма ки дилам мекафа ай дарди ғам кошки бороне бизана ҳамара тоза кана чашмома кур кина дига ошиқ накана. беҳтарин суруд буд. пас биёед интихоби дигар кам бед аз ҷониби шумо мешавад. марҳамат. зинда бошед. бо ҳам хеле саволҳое ки дар иззати нафси як одам мерасен. чӣ вақт саволтон як пукай Рустам? барои ки зиндагии шахсии шумо барои тамошобини мо интересни аст. мада интереси неста. барои шумо интерес набошад, мардум кофтан мехоҳанд, ҳарчи донистан мехоҳанд ки шаҳром оиладор аст, шаҳром ҷудо шудааст, шаҳром чӣ хел инсон аст. инро бояд шумо ҳатман шарт неста ки инсон то зиндагии мара, то дуруни хонаи мара бидона. ҳамин қаша бидонам главни мухлис май мухлис чӣ дастгирӣ мехоҳам, мухлис ҳама пешравӣ мехоҳам. ин ҳамин қаша бихоҳам дар ай замин то осмон май мухлис миннатдорам. шарт неста ки ба иззати нафси як одам бираси. саволои яъне ин саволам оташ рафт. пас касеро маҷбур намекунем тамошобини азиз. мегузарем ба саволҳои дигар. иҷозат аст як кашро ман кушоям ё метарсед ки бо саволҳо хаб як шабукшо сухтем не ки ба иззати нафсим расид ку баъд хафат мекунам. шумо низ нахонед мебинед. савол чунин аст. шаҳром чаро бо падари худ рафтуомад надоред? магар қаҳриед? агар ки рад созед, метавонед дар шоҳидии тамошобини мо ба падари худ занг занед ва аз ӯ бояд бахшиш пурсед. ма занг мезанам. ма ҳар рӯз вақтоша занг мезанам ки ма бо падармонам хеле ранги дӯстем. чӣ хеле бо як дӯст содиқ ҳастам. анам хеле муомиламон беҳад ба қавле доказат карда метавонед? метавонам. мо занг пас тамошобини азиз занг мезананд ва ду сухани шаҳром оиди падарашро бахшиш мепурсад, аз дӯстдориаш ҳарф мезад, шоҳид мешавед. марҳамат. пешакӣ маслиҳат накарда будед? не мо ин барномаи шумо омадам якҷо маслиҳат мекунем. мо ата мегӯем клуб. марҳамат. ата. алё. чо карда атасозӣ? саломатиё хуба? ата. ҳамин як бор хеле баланд бугу ки маро дӯст медорӣ ё намедорӣ? чра чӣ бугӯ? мара ягон бор нагуфтаи да, ягон бор нагуфтаи ки бачаҷон ма тара дӯст медорам. ягон бор нагуфтаи ку ҳамин гапа мехоҳам як бори хеле бишнавам ҳамин гапа худам. ту бовар дорӣ ки ман тара ягон бор нагуфтам ки дӯстат медорам? мумкин гуфта ягон рӯз охи ягон нафҳам ёш будам, майда будам, ки да майдакиён гуфтагӣ. дар калонит нагуфтам? хеле хая бурдиам мехоҳам бишнавам охи. ани? не гуфтани хай бугу охи. камкам низом мекашам хеле лад намегум да. чиба дӯстат медорам бачаҷон ку? чанд қад дӯст медорӣ? чанд қаре ки дар насиби тақдират бошам. баъд шумо медонед ки ман шуморо чанд қад бисёр дӯст медорам? не киҷо медонам. намедонӣ? не ман шуморо аз замин то осмона бисёр дӯст медорам. аз замин то осмона. чанд қад мешавад?
هم چند کاره که نصیب دا باشه زنده باشد هم گلم تنتون شد باشم و در دولته نه چی با دوست میدارم بچه ما بیته هجم دلی من شخصا با لحظه در اومد شرم فکر کنم که شما نیز غمگین شدید از کنید شما قیاه شدید این مهر محبتی فرزند نسبتی پدر و مهر محبتی پدر نسبتی فرزند بود شرم جان آرام شوید پدر شما رو دوست می‌دارد و این رو میگه که به قبیله کذب کردن که تو دونید که حیات هست شما رو دوست خواهند داشت تشکر می‌کنیم لیفافه کم مدعی سودان انتخاب کنید با صدای زنده سرودی بهترین خود رو زمزمه کنید. مرحبا. او پردای ما ای پرای راه دا مرا مونده رفتی تو مبینی راه دا موری گزنده عکبک خنده با حولی مای گنده بهترین صدا بودیم احسن میگیم شرم جان و انتخابی کامبرتوی دیگر مرحمت مطلب چی بگم دوستان؟ باز چی سوال؟ در کار نیست وقت 20 بار مشما رو میگم یک بیام برنامه رو نکنیم همیشه نکنیمش بیا بکشیم کامera رو بریم اینجا حقیقت بود فکر میکنم حقیقت نه میگم که گپایی که خیلی در کار نیست این سوال رو میدونید کی گفت یک هم خدمت شما با قول اشکرا گفت نه شرط نیست که من میگم همه چی ما باید بدانم پشتی نورده پروسته در زندگی انسان در حیات در عزت نفس یک آدم خیلی با فکری خودم رسیدن در کار نیست دوستان بیام کامera رو بکش بیام برنامه رو نکنیم میرو سوال رو نشد فکر میکنم که یک سوال دیگر مونده است آخه شما چی سوال دادیسن سوالات نبود خیلی کلاتون فکر میکنم سوال گوش کن من وقتی تو با برنامه اومدی نسرین نداشتی من تو فرق نداره که نسرین تو هست نه من دستا پیش دامون گپ زدم گوش کن وقتی نسرین تونست این معنی رو نداره که در برنامه اومده الان کیم که دیگه میکفونی تو اومدی نرمالی جواب ده اگر که تو با معقول نمی بود نمی اومدی رد میکردی بهانه میکردی راست که اومدی جواب ده همشه جواب ندادم چیکار میکنین همشه میسوزونی این چی معنی برنامه است شما رو به عقلتون حساب مینویسین شهرام دهنت جمع کن آره به عقلتون مینویسین تو سراینده خودت حرمت کن ما خدمت 100% حرمت کردم تیا برای سوالات خیلی فکر میکنی مینویسین میدونی به عقل کی است گو است خر است گوش کن همین سوالا رو پیش ای نویساندن خیلی کلات فکر میکنی برای چیزا جگال که در پیش فکر میکنی ما دهانت جمع کرده گابزن این خط تماشوبین تو گفته اینجا اومدگیان تماشوبین ما 100% نمیخوام واژه نمیکنم این سوالایی که این کاتگی تو کادسی کو پس این برنامه میبینی چی میگن تا مثلا من ببینم تو میگی تو سوالایی که با عزت نفس یک آدم رسیدی باید مردم بدونه زندگیش سراینده همو قدر پیش رود انمی اووزه و انمی قدر گپ ها از دومش میدوند تو میدونی بعد نشد زندگی یک انسان رسیدن با عزت زندگی شخصی تو برای اینترس نی برای مردم ما رابطه تو 10 زن داشته باشی ممکن تو زن نداشته باشی ممکن که تو عیب داشته باشی پریچوم تو من بیزارم از بحر همین منم خیلی برندهایی که منم خیلی داری کو سوالایی که ایروی چی میگن ایروی به عقلیشون معقول نیست نبیاد اشتراک نکن ما کسی را مجبور نمیکنیم با برنامه ما کتای کرشنیان مثل تو چه خیلی گردی معقول نیست برو اینجا هیچ کس را مجبور نکرده. کش میرم بکش